кишоварзони ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди ба номи Ҳайдар Мирови шаҳри Ҳисор дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи кофӣ доранд. онҳо дар заминҳояшон пиёзу картошка, пахта, ҷувори макка, помидору бодиринг ва дигар зироатҳо кишт намуда буданд, ки имрӯз ҳамаи намуди ин зироатҳо хуб нашнамо дорад. худи деҳқонон мегӯянд, ки ҳамасола ҳосили пиёзу картошка ва дигар зироатҳо бо ворид шудан ба бозорҳо метавонад ба пастравии нархи он таъсир расонад. бояд гуфт, ки маҳсулоти деҳқонони инҷо асосан ба бозорҳои Ҳисору Шаҳринав, Турсунзода ва ба шаҳри Душанбе ба фурӯш бароварда мешавад. картошка курдем, тухми картошка расӣ оварагем, тухми хуба, тухми зуб. Нахай курдем аз ҳар як гектараш 230 центнер гиристесем, ҳосили хуб додагем. Моҳи март ҳамин картошкаро мо дар замин кишт карда будем. ҳосил нағз, ҳосил хуба, ҳосил нағз. деҳқон барои ҳосили нағз гирифтан меҳнат кардан дар дорад. баъди ҳосили картошкаро ҷамъ кардан мо кишти вай карданем, ҷугорӣ шунонданем. аз рӯи маълумотҳои роҳбари ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Ҳайдар Миров, нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ ҳамасола дар хоҷагӣ баланду умедбахш мегардад. дар айёми ғунучини ҳосил бозори маҳалливу дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакатро маҳсулоти кишоварзии деҳқонони инҷо бо пиёзу картошка, помидору бодиринг, сабзӣ ва дигар сабзавот таъмин мегардад. имрӯз дар ҳамаи қитъаҳои хоҷагӣ чунин ҳосили фаровон дида мешавад. маҳз бар ивази меҳнати босуботи ҳамин гуна деҳқонон зироати фаровон парвариш ёфтааст. хоҷагӣ мо асосан дорои 286 гектар замини корами обӣ ва 83 гектар замини корами лалӣ мебошад. хоҷагидорони мо имсол дар ин заминҳо дар майдони зиёда аз 108 гектар гандум, сол дар майдони 17 гектар шолӣ ва 37 гектар макадон кишт намуданд. ва инчунин барои таъмин намудани бозорҳои шаҳри Ҳисор ва ҷумҳурӣ, барои таъмин намудан бо сабзавотҳои тару тоза, боз хоҷагӣ мо дар майдони 10 гектар кишти барвақтии пиёз ва 14 гектар картошка ва дар майдони зиёда аз 5 гектар кишти помидор гузаронидан ва корҳои агротехникиро қисман ба анҷом расонидан. ҳозир мисол гап боз барои ҳамин аз алафҳои бегона мисол тоза намудани мисол гап, ки баъзе майдонҳо тамоми коргарони хоҷагӣ сафарбар карда шудааст. озуқадоии пахта ба охир расидааст. деҳқонону иҷоракорони шаҳри Ҳисор иқдоми ҳукумати мамлакатро дар самти тақсими замин ба деҳқонон одилона ва саривақтӣ ҳисобида фаровонию арзонии нархи маҳсулотро низ натиҷаи ин иқдом медонанд.